Эҳе, ассалому алайкум ва хурду калон. Савду теҷа ина омад ба майдон. Раҳмат мегум барои дастгиритон. имрӯз душанбе 23 июни соли 2025 ҳазору белорусӣ баробари ба 125 сомонӣ. Дар имрӯза видео хонаҳои фурӯшӣ ва квартираҳои арзона қабул кардагиам. оз барои шуморо нархи навоша якта ба якта гап мезанем. Бардруи азиз, ягон кас реклама дошта боша, инами рақамҳои ватсапи Савду теҷаи. ва форатон ки ҳамин канал мисол мошин, хона ё квартираҳои арзон бихарен, цуни азизу қа вақт шуморо намегира, каналда подписатсияра ҳатман биҷиқен. Ана ки мирим устуста. Ставьте лайки и подпишитесь на канал, чтобы не пропустить о новых видео. дӯстони азиз, компания яке рӯзи хила шумо тавсия метиҳем барои гузаштани сарҳад шуморо ай Москва ва Московский област ай пеши хонатон ай ҷои кортон гирифта ба сарҳади Қазоқистон иншоалло ки соғ саломат бурда меёрам. Бардруи азиз, ана мошиношуна мисол тамошо кардесен, мошинои комфорт, мошинои беҳтарин ай дӯстони азиз. И яка мақсад хеле шид ки да ҳами кор ай дӯстони азиз одами хубай муомила мекуна. Нархи граница бардруи азиз гарени арзон шудагӣ ай. Фақат шумо бардруи азиз ҳами рақамҳо да занг бизанен. Да ин рақамҳо WhatsApp ҳам дора. Нархи граница гарени арзон шудагӣ дӯстони азиз. Занг бизанен, мегӯян ки номероро ай канали Савду теҷа гирифтум, ба шумо скидка мекуна. мегзарем ба якум эълони имрӯза. Бардруи азиз, як хонаи арзон аз пеши мошинбозор морӯӣ кардагам. бо диққат гӯш кунен. Хонаи фурӯшӣ қарор дорад дар шаҳри Душанбе, поёни бозори Корвон, пеши мошинбозор, кӯчаи Алабайтал. 1,5 сотиқ заминай дар хонаи фасони хушрӯкардагӣ. ремонти хонаҳо замонавӣ ба дараҷаи олишай. Дита об дора, свеч ҳастай, ҳуҷҷатош 100%, ошхона, баня, ҳоҷатхона дора. гирди хона маҳкам дарвоза часпондагӣ, мактаб, магазин, заправка наздикай. Бардруи азизам, нархиш 285 000 сомонӣ мега. соҳиби хона гуфта ки 285 000 сомон битан переоформ мекунам, метам. мақсад ки бардруи азиз ҳуҷҷат дора, 285 000 да мақсад хонара полни да номтон мекуна. ҳозир мисол ҳамин хона ҳуҷҷат дора, чӣ хеле ки гуфтем 285 000 сомон да полни переоформ мекуна, да номтон мекуна метия. номерои телефонош ҳастай, да ин рақамҳо WhatsApp ҳам дора. марҳамат, занг бизанед. шумо канали Савду теҷаро тамошо кардесен. Бардруи азиз, мегзарем ба як хонаи арзон дар шаҳри Ваҳдат. хонаи дисен қарор дорад дар шаҳри Ваҳдат, деҳаи Кофарниён да будай, ҷамоати деҳоти Абдулло Абдулвосиев. 6 сотиқ заминай, 4 дар хонаи фасони хушрӯкардагӣ, кайлдор, ҳамом дар даруншай. документош 100%. битонои кухнӣ, ҳамом, ошхонааш рехтагӣ тайёрай. битонои гирди забори хонарам бардруи азиз рехтагиай. ана монолити ҳоҷатхонашам рехтагӣ тайёр будай дӯстони азиз. монолити ҳоҷатхонашам рехтагӣ тайёр будай. бардруи азиз, чӣ хеле ки ана навора тамошо кардесен, беҳтарин хонаи дӯстони азиз, чӣ хеле гуфтем дар шаҳри Ваҳдат. ҳамаи маълумоти дар кори шаҳр мисол дар рӯи экран нависагиём. бардруи азиз, нархи хонара мисол ай сабабе ки залул мондагиан срочни арзон фурӯхтесан. нархи хона 220 000 сомонӣ мега. 220 000 сомонӣ. ба пули русӣ чанд қамеша мисол дар рӯи экран нависагим, номерои телефонош кор мекуна, да ин рақамҳо WhatsApp ҳам дора. занг бизанем бардруи азиз, бо як камтар муомила мекуна барои нархиш. дидем бардруи азиз, чӣ хел хонаҳои арзон мемонам. хеле нархи навора фақат дар ҳамин канали Савду теҷа ба чи ачкидор мебинен. ина бардруи азиз, як квартираи арзони дигара гап мезанам. марҳамат, касе ки сум дорен бихарен. агар худам сум медоштам, ҳозир мехаридамаш. бардруи азиз, квартираи фурӯшӣ қарор дорад дар шаҳри Истиқлол, пешина Табошар, қариби Хуҷанд. доми 5 этажаи.
якхонага квартираи бардруи азиз духонагаш кардагиянд дар 10 этаж қарор дора 37 квадратни метр будай. Ремонти квартира миёнай овсвеч мега ҳастай ҳуҷҷатош 100%. дӯстони азиз квартира вақти фурӯхтан бисёри чизҳош меиста. Мактаб, садик, магазин, бозорча наздикай. бардруи азиз нархи квартирара 85 000 сомонӣ мега. 85 000 сомонӣ. марҳамат, касе харидори аниқен занг бизанен. бардруи азиз, агар шумо ягон реклама дошта бошед, мошин, хона, квартира ё магазин ё ягон чи дигар барои фурӯш боша, метавонед ки ҳамин рақамҳои десен танҳо дар WhatsApp шумо даравон кунед. мо дар видеои оянда насиб иншоалло рекламаи зуруш мекунем. бардруи азиз, ҳозир ана баъда як реклама гап задам, баъд хона ва квартираҳои арзони баъда мегзарем. ана бобиҷон, Илабай, мошиноро дидед? ها دیدم. ширкати бахтиёру баҳромҷон дар Россия дар анамин борҳое ки тоҷикистон меоянд, ها бозори садовот ва люблино ҷамъ мешаванд. борҳое ки бо дар гирду атроф аст, ҳама ройгон ҷамъоварӣ мешаванд. ҳамин борҳоро барои тоҷикистон овардан ку аз рӯи вазн бо инсоф нархгузорӣ карда мешавад. بچه ана вақте ки борҳо омад ба тоҷикистон ки даромад, аз ҳамин хуҷанди бостонӣ сар карда тақсимот сар мешавад, ба душанбе шаҳр даромада, дигар ҷойҳо, ноҳияҳои гирду атроф ва умуман тамоми шаҳру ноҳияҳои тоҷикистон борҳо тақсим мешавад. бобиҷон, аз ҳама асосаш кафолат дорад. نه گرانتیا бале, هی نویر حکای باباش شما فهمیدین این رقمای تلفن در همین زیر ویدیو نوشتگی بدهید. شما هم زنگ بزنید، در خانه‌تان چای تلخ خورده استراحت کنین، بار خودش میومده. бардруи азиз, барои дастгирии мо як дона лайки бепла бишхен, касе меҳмонен подписатсия кунен. ана бардруи азиз, як хонаи фасони дигара гап мезанем. бардруи азиз, нархшам беҳад нархи арзонай, мисол ана беҳад ҷош хубай дастуни азиз, ҳамаи чи наздикай, худаш мисол соҳибхона видео кардагиай. ҳозир ма бардруи азиз ҳамаи маълумотоша гап мезанам, шумо бо диққат гӯш кунен. хонаи фурӯшӣ қарор дорад дар ноҳияи восе наздики район. бардруи азиз, участкаи Диржин гуфтагиай. наздики район, участкаи Диржин, ноҳияи восе. 4 сотиқ заминай, 3 дар хонаи фасони хушрӯкардагӣ, кухни, баня дар даруншай, ҳоҷатхона дар беранай. ремонти хуб дорад суни азиз, овсвеч мега ҳастай, ҳуҷҷатошам ҳаст бидай. бардруи азиз, яъне ки ҳуҷҷатошам бидай, сертификат дора, герди хона ба забор маҳкам кардагӣ, дарвоза часпондагӣ. бардруи азизам, чӣ хеле ки гуфтем ноҳияи восе, мақсад ами қариби район да мактаб, метипун наздикай. ва бардруи азиз, чӣ хеле ки дар ана видео дидесен, дарахтои мевадиҳанда бисёр дора. дӯстони азиз, соҳибаш мега ки ба района 2 сомона раҳай мега. ба ҳамин райони восира 2 сомона раҳай дар кор шава, пиёда ҳам мераед. дӯстони азиз, мисолам хеле соҳибаш гуфтагиай. бардруи азизам, омадем нархшда, нархи хона 250 000 сомонӣ мега. 250 000 сомонӣ. бардруи азиз, и беҳтарин нархай. бо мисол касе харидор бошем, дӯстони азиз, барои нархш бо арзон мекуна. марҳамат дӯстони азиз, на берани хонара сиёмкака тамошо карден, мисол бо дарани хонара тамошо кунен. нархи хонара бисёр, бардруи азиз, бисёр арзон гуфтесай. беҳад мисол срочни фурӯхтанияй, нархи хонара 250 000 сомонӣ мега, бо арзон, бо мисол бо муомила мекуна. сета рақамҳои телефоншам мондагӣ, дӯстони азиз, касе харидор бошен, занг бизанен, бигӯен ки номерота мисол ай канали Савдо ТЖ бачаи ачкидор гирифтам, мисол бо барои нархш барои шуморо арзон мекуна. беҳтарин нархай дӯстони азиз. мегзарем ба квартираҳои фурӯшӣ. бисёри бардору дар видеои пешна гуфта буданд ки ягон квартира аз шаҳри Турсунзода, яъне ки Айрегар бимон. марҳамат бардури азиз, нагӯш кунед. квартираи фурӯшӣ қарор дорад дар шаҳри Турсунзода, 4 микрорайон. сехонага квартира дар 6 этаж қарор дорад, 90 квадратни метр будай. доми навастройка квартира ремонти нав кардагӣ. дӯстони азиз, чӣ хеле ки дар сурат десен, дар ҳақиқатан ремонташ фасони хушрӯ. як қолӣ намепартоё, мегӯй ки занак чойи кабута биёр. бардури азизам, нархи хона ана 298 000 сомонӣ будай.
298 000 сомонӣ. касе харидор бошем бардуи азиз бо арзон мекна. фақат бардуи азиз ана числаи видеоро нигоҳ кунем, барвақтар боша, баъд занг бизанен. бисёр подписатсия кардагӣ нестем, барои ҳам мисол видеои ма шумо дер мерава. агар подписатсия кунед, як рӯз пас мисол видеои ма шумо мерава, барои ҳам бардуи азиз подписатсия ҳатман биҷиқен. бадруи азиз квартира десен қарор дорад дар шаҳри бохтар, пешина қурғонтепа, кӯчаи Кривой гуфтагиай. Духонага квартира дар 9 этаж қарор дорад, 45 метри квадратӣ. Доми навастройка квартира ремонти нав кардагиай. Соҳиби квартира гуфтагиай ки салом, духонага фурӯшӣ дар 9 этаж қарор дорад, доми 10 этажаи цуни азиз, бо таъмири замонавӣ таъмини цуни азиз дар пушти масҷиди Кривой гуфтагиай. Бадруи азизам, нархи квартира 330 000 сомонӣ. 330 000 сомонӣ. арзон мекуна намекуна дӯстони азиз, ана навистагӣ нест, фақат бардуи азиз харидори аниқ метавонед ки занг зада маълумоти бештарро аз соҳиби хона бигиред. ана бардуи азиз квартираи фурӯшӣ қарор дорад дар ноҳияи Ёвон, кӯчаи Одинаев. кӯчаи Одинаев гуфтагиай. ана якхонага квартира дар 1 этаж қарор дорад, 33 квадратни метр будай. домои пешина квартира ремонти нав кардагӣ. соҳиби квартира бисёр маълумот додагӣ нест, фақат нависагие ки срочно фурӯхта мешавад. бардуи азизам, нархи квартирае ки тамошо кардесен 160 000 сомонӣ мега. 160 000 сомонӣ. харидори аниқ бардуи азиз, ана числаи видеоро нигоҳ кунед, барвақтар боша, метавонед ки занг бизанед. бисёри бардуро апашкоҳо мисол ай Тоҷикистон, ай Россия гуфта буданд ки ягон квартираи арзон ай шаҳри Душанбе монед. марҳамат бардуи азиз, ина гӯш кунед. квартираи фурӯшӣ қарор дорад дар шаҳри Душанбе, ноҳияи Шоҳмансур. якхонага квартира дар 4 этаж қарор дорад, 27 квадратни метр будай. доми навастройка квартира ремонти нав кардагӣ. соҳиби квартира маълумот додагиай ки ана срочна квартираи фурӯшӣ, доми навастройка дар 7 километр пеши магазини Фирӯз. квартира дар 4 этаж қарор доштаи. бадруи азизам, нархи квартирае ки тамошо кардесен 300 000 сомонӣ мега. 300 000 сомонӣ. касе харидор бошем бадруи азиз, як камтар арзон мекуна. хана хеле бардуи азиз, бад навори хонаҳои фурӯшии имрӯза. аз куҷое ки хонаҳои заминӣ, квартираҳои арзонак морӯӣ кардан, ҳаракат кардем барои шуморо якта ба якта нархҳошона гуфтем. фикр мекунем ки хай нархҳои соз буд. бадруи азиз, ана барои меҳнатҳои мо ҳамчуни азиз як дона лайки бепала биҷиқен. касе дар канали мо меҳмонен, ҳамин подписатсияро ҷиқиден, зангулача мебурад. бадруи азиз, зангулачаро бологӣ дамонен, ки мисол ма видеои нав дар ютуб мондум, телефони шумода мерава. ва аз куҷое ки хона замин квартира намондум, бардуи азиз, комментарияи ҳамин видеодам бинависен. агар мисол ҳеҷ ҷо хонатон дар кор набоша, просто бинависен ки беҳтарин видео сауду теҷе ба чаячкидор. бо мен мисол дастгири шуморо мебинем бадруи азиз, хеле хирсан мешем, як рӯз пас барои шуморо наворои нав мекунем. ва агар ягон кас реклама дошта боша, ҳамин рақамода танҳо дар WhatsApp бинависен. бадруи азиз, дастгира фаромӯш накунед. хулоса ҳамму гап хаяка. Ставьте лайки и подпишитесь на канал, чтобы не пропустить о новых видео.